Салом алейкум, бародаро. Салом ба халқи тоҷик. Номи ман Сорбон Саидов ва шумо дар канали Саидов ТЖ. Видеои пештар дар ман сиёмка карда будам якчанд ҳолатҳоро мисол нисбати ҳамин кор дар такси Яндекс таксида. Кор мисол чӣ хелай нашоти правои тоҷикӣ. Ман шумо дамоқа мегӯм ки даже ман хидам я дӯсти хидам астай чӣ хеле ки Тоҷикистон права мегири карточка не коғазиай то ҳол ба ҳамун праваи коғазии тоҷикиш дар ҳамин ҷа кор кардистай. Не ягон кас ягон чӣ мега, не ягон кас ғамш метия. Кор чоткиай 100% ғамтӣ памтӣ ягон чӣ нест. Ҳама айрӯи миллион гуфти гапо. Навзак мо ҳам кор бромадем чота заминотар балоно летни капронови ай чӣ халиай акози сервис бояд равем аки насиб карда боша балонои зимни мезан. Баъд бародаро нашоти мошин ҳозир ман хидам Kia Rio хатиям 2013. Нашоти нархи навои мошин кадом мошин чанд сумай, кадом мошин қати кор кардан удобниай. Ҳама ҳами ҳар як абзорои мошинам насиб карда боша сар мекунам. Якум абзоре ки мекунам ҳамин мошини хидам сар меша. Kia Rio 2013. Я видеоча адел намеша чиста барои ҳами. Расидем ахир ҷои сервисда на пишда мошинай. Хитон медонай гуфти гапо чӣ хеле ҷада нашоти ҷунбиш я раҳи 5 километр 25-30 минут омадум. Ҳозир аки насиб карда боша ҳалиш мекунем балонора зимни режимда то есть медроем мешава чотка. Чӣ хеле ки гуфтум оста мақсад оиди кор ҳозираш дар оиди кор фақат ҳами таксида бо оста хай бо насиб карда боша Тоҷикистон ватан ки обратно тог хӯрдем бо ҷада бо дальши ягон чӣ придумат мекунем бо дальши видео снимат мекунем. Дальши насиб ояндада нашоти кор Яндекс даиҷа нашоти смена харидан 12 соата я ҳафтаина нарх наво мисол оиди ҳама ҳами чӣ ман дальши чӣ хеле ки гуфтум ҳар як мошина абзор кадом мошин удобней кор карданаш аренда қати ё ки мошини худат аренда қати кор чӣ хелай ҳама ҳамира снимат мекунам. Баъд як чизи дига канал да по-братски подписаться кунен колокольчика чӣ хеле ки ҳастай биҷиқен касе да видео маъқулай лайк касе да маъқул нест дизлайк. Я видео дига тайёрай дина шав шуда буд рости гап я духтари урус қати рафтам хая нашоти пулаш я ди камтар камбудӣ буду баъд просто духтар гуфт ки хай баъд аз Сбербанк мепартом мақсад ҳами исуса таги хехали кидалава дар ҷа бисёр меша. Ба ман истодам просто я мусиқии тоҷикиро мондум шак просто гуфтам агар угадат кини ҳамин мусиқиро ки мехонане просто угадат кини ба кадом забонаи ҳами матра бепул мебарам. Панотон ба худо бародаро.